модаре ки гаҳвораро ба майдон бароварду дар назди мардум оташ зад. сабаби оташ задани ин гаҳвора дар чист? дӯстони азиз, аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам қиссаро хуб гӯш кунед. агар ба шумо маъқул шавад, дар зери навор лайк гузоред, то ин ки дигарро ҳам бохабар шаванд. ассалому алайкум тамошобинони азиз ва ҳаводорони шабакаи корбони умр. як модаре буд, соҳиби 6 писар. писарҳоро бо ранҷу азоб калон мекунад, ба оя мерасонад, соҳиби кор мешаванд ва соҳиби зан. ҳангоми оиладор шуданашон баъд аз чандин сол онҳо ҳама ҷудо мешаванд. модар ки пир мешавад, баъд аз гузашти солҳо ҳеҷ кадоме аз ин фарзандон ба ин модар нигоҳ намекунад. рӯзе модар ғамгин дар хона менишинад ва чашмаш ба ҳамон гаҳворае ки 6 писарро калон карда буд мебинаду ҳамон гаҳвораро бо қаҳру ғазаб ба берун мебарорад. ҳангоми ба майдон гузоштан, мардуме ки раҳгузар буданд мегуфтанд ин кампир девона шудааст, чаро гаҳвораро ба берун баровард. модар сӯзишворӣ меорад, яъне ки бензин, ба гаҳвора мечошаду баъдан ӯро оташ мезанад. ҳангоми оташ задан модар гирён хеле гирья мекунад. мардум ҳама дар ҳайрат меафтанд ва гаҳвораро оташ мезанад. ин ҳолро дида албатта ҳар як марду зане ки ин модарро мебинад, сабабашро бояд фаҳманд ва мебинанд ки модар гирья дорад. меоянд давон ба назди модар, мегӯянд ки эй модар, чаро шумо ин гаҳвораро оташ задед ва сабаби гирьяи шумо дар чист? модар чунин сухан мегӯяд: ман 6 писарро ба ҳамин гаҳвора калон кардам. падар ҳам худам будам, модар ҳам худам будам. нахӯрдаму хӯрондам, напӯшидаму пӯшондам. барои ба воя расидани онҳо хеле заҳмату кӯшиш кардам. имрӯз ки онҳо соҳиби молу мулк, сарвату давлат, зану фарзанд шуданд, дар ин ҳолати пирии манро нигоҳ накарданд. манро партофта рафтанду боре аз ҳолам суроғ намекунанд. ва имрӯз ки дидам ҳамин гаҳвораро, ин буд алами диле ки ман чаро бо ин гаҳвора 6 писар калон кардам. пушаймонам ки ӯ писарҳоро калон кардам ва намедонистам ки рӯзе дар чунин ҳолат манро тарк мекунад. ин суханҳоро мегуфту зор мегирист. бале дӯстони азиз, ҳангоми бо каме мушкилиҳои дунё мо чӣ қадар сарсон мешавем, чӣ қадар саргардон мешавем. боре фикр намекунем ки ду шахсе ҳаст ки бебаҳо ҳастанд, ду ганҷе ҳаст. инҳо падару модар ба хотири бузург шудани мо чӣ корҳое намекунанд. ба хотири бузург шуда ба воя расидани мо намехӯранду мехӯрананд, намепӯшанду мепӯшонанд. ба қадри ин неъмати бузург бирасед, зеро 5 сония ҳам барои шумо фурсат аст. агар шумо ба қадри ин неъмати бузург, ба қадри ин ду ганҷи бебаҳо расед, фардо шумо падар мешавед, фардо шумо модар мешавед, то ба қадри шумо бирасанд. ҳамон фарзандҳое ки шумо ба қадри падару модар расида будед, дуояшро гирифта будед. албатта ҳар шахсе ки дуои падарро, модарро мегирад, ҳеҷ гоҳ хор нахоҳад шуд, иншоаллоҳ. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.